салому алейкум бародарон ва хоҳарони азиз. Имрӯз як чанд история публикатсия дар инстаграм дидем ки бародарону хоҳарони мо навистанд ки моҳи шарифи рамазон рафт, мо зиқ шидем, мо моҳи шарифи рамазонро ёд кардем. дар ҳамин ҷо як чиза мехостем қайд кунем ки тамом шидани рамазон рӯза гирифтана тамом намекунад. Тамом шидани рамазон ин намозхониро тамом намекунад. тамом шудани рамазон ин тамомшавии қуръонхонӣ нест. тамомшавии рамазон ин кори хайр, кори хуб, рафтори хубро аду намекунад. ҳамин сабаб бародарон шумо рӯзаву намозу қуръона хонед, савоби ваъдашударо мегиред ҳатман ва кори хуб, кори савоб, рафтори хуб, ҳурмати калонсолон ва дигаронро гум накунед. албатта ки савоби лозима ба шумо мерасад. ҳамин сабаб биёед худнамоишӣ накунем ва бофаҳм бошем бародарон.